ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom.tj. имрӯз 1 декабри соли 2022 ҳазур пул бо қурби давлатӣ 163 сомонӣ бо қурби интиқоли маблағи алифбонкам ҳамин гуна мебошад ва дар имрӯза навормон 10 хонаҳои фурӯшӣ мешаванд ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. ҳавлии фурӯшӣ бо нархи ҳамагӣ 120 000 сомонӣ, квартираҳои фурӯшӣ дар гардиши фурудгоҳ яъне Павороти аэропорт ва дар Зарафшони шаҳри Душанбе ва дигар хонаҳои фурӯшии хуб ва срочнӣ. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки варианти хуба аз даст натиҳед. Лайк монед ва дар каналмон обу нашавед, то ки аз наврӯҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ё ки ба шумо реклама дар кор бошад, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки мо муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафтем, лекин пеш аз саршавии навор як рекламаи кӯтоҳ. тамошобинони гиромӣ, ба шумо ширкати Акай Абдураҳмона тавсия метиҳем, ки барои гузаштани сарҳади Россия ва Қазокистон, яъне пересечения границы, ба шумо кӯмак мерасонанд. агар шумо дар шаҳри Москва бошед, аз ҷои макон ба ҷои макон бурда мерасонанд. мошинҳои нав ва тоза бо тамоми шароитҳои беҳтарин аз ҷумла Wi-Fi, кондитсионер ва ғайра таъмин мебошанд. ҳамаш қоидавӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран WhatsApp, Imo, Telegram доранд. аз номи канали Dom.tj барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. Dom.tj тавсия метиҳад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, деҳаи Тезгари Поён, 3 километр айпости 9 километр дур мебошад ва 150 метр аз роҳи Калон. 7 дар хона ва 7 сотиқ замин мебошад. дӯстони азиз, аз рӯи суратҳо маълум аст ки хона таъмир дорад, таъмирашам хуб аст. нархи хона бошад 750 000 сомонӣ, срочна фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, WhatsApp доранд. аз номи канали Dom.tj барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи 402. барак дорад, пеши хона раҳи асфалтаи барқ ва обам дорад. мактаб наздикай беморхона ҳаст. дар Лолазор ҷойгир аст. ай район 11 километр дурай, ай район то маҳаллая асфалтаи таксиҳои 7 сомона ва ғайра ҳастанд. 8 сотиқ замин ва 4 дар хона дорад, яъне 3 дар хона калидор ва якта дигар меҳмонхона алоҳида мебошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. танҳо WhatsApp кор мекунад ва нархи хона 120 000 сомонӣ мебошад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, деҳаи Истиқлоли 4, наздикии дарёи Кофарниҳон. 3 сотиқ замин, 3 дар хона, калидор баня дарундай, ҳоҷатхона ошхона берундай. гирди хона ҳамаш забори баланд кардагиай, маҳкамаи хонаҳо ҳамашон барқ доранд, таъмир доранд. медарои зиндагӣ мекунӣ. об барқ дорад. нархи хона бошад 350 000 сомонӣ. ҳуҷҷатҳо ҳамаш ҳаст. дар пеши хона масҷид, мактаб мебошад дар наздикиш. маршрутка ба пеши хона меравад то бозори Саховата 5 километр мебошад, яъне аз хона то бозори Саховати шаҳри Душанбе 5 километр мебошад, мегӯяд соҳиби хона. пеши ҳавли бетонрехтагӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 0961 мебошанд, WhatsApp, Imo доранд. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳое ки охирашон 2401 ин номероям WhatsApp, Imo доранд. хона ҳам фурӯш мебошад ё ин ки ба хонаи яъне квартира алиш карда мешавад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Зарафшон ҷойгир аст. духонага мебошад бо масоҳати 72 метри квадратӣ дар 13-ум шонаи бинои новостройка. хона аз рӯи суратҳо маълум аст ки патъабой тайёр мебошад, лекин метавонед даромада аллакай зиндагӣ кунед. ҷойгир аст дар Зарафшон, шаҳри Душанбе. нархи хона бошад 320 000 сомонӣ. доллар ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран.
рақамҳое ки охирашон 7911 мебошанд. ватсап доранд аз номи канали Dom.tj занг зада пурсон шавед. дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактаб, садикову бозорчаҳову мағозаҳои хӯрокворӣ ҳамашон хулас дар наздикии хона ҳастанд ва ин хонае мо сёмкаи алоҳидаша дар каналмон дорем. ман ссилкаша дар комментария ҳамин видео мемонам. марҳамат дар омада тамошо кунед. дар видео нархи хона камтар қиматтар аст. ҳозир нархи хона арзонтар шуд аз сабабе ки срочно фурӯш мебошад. марҳамат дӯстони азиз, фурсатро аз даст надиҳед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Латтабанд. дар 6 сотиқ замин буда 3 ҳуҷра дорад, 2 ҳуҷраш тахтхона доранд, об надорад, битони анҷомхонаҳош тайёрай, ҳоҷатхона, ҳамом дорад. 2 комнаташ катурдару трезаш насб шудагиай ва монтажи барқам ҳамаш ҳаст. дӯстони азиз, ҳамаш қоидабӣ. нархи хона бошад ҳамагӣ 200 000 сомонӣ мебошад. масоҳати хонаҳо 90 метри квадратӣ, тахтхона бошад 53 метри квадратӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom.tj барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор 3.5 сотиқ замин мебошад. 3 дар хона дорад, ҳамом, ҳоҷатхона алоҳида ва нархаш бошад 190 000 сомонӣ. ҷойгир аст дар шаҳри Ҳисор, дар Ганҷрес. бисёриҳо уртабуз мегӯянд. срочно фурӯхта мешавад хона. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. марҳамат дӯстони азиз, барои маълумоти бештар ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед ё ки дар ватсапшон нависед. нархи хона боз такрор мекунем, ҳамагӣ 190 000 сомонӣ, 3.5 сотиқ замин мебошад. тамошобинони гиромӣ, наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардагианд, мо ускоритш кардагием. агар ба шумо ҳамин видео даркор бошад ки ба пуррагӣ тамошош кунед, ба ватсапи соҳиби хона муроҷиат кунед. ба шумо ҳамин видеора қадди суратҳои хона ҳамаша роя мекунам, ба ҳазур тамошо мекунед. яъне повороти аэропорт, ҳамун чордумаи аэропорта барждай духонага мебошад. метавонед ба сехонага ҳам табдил диҳед, чунки масоҳаташ 80 метри квадратӣ дар 9 шонаи бинои новостройка. худи биноя сохтмонаш рафтест. дӯстони азиз, сохтмон дар ҳолати катлаван қарор дорад. трезои хона раҳа нигоҳ мекунанд ва нархаш бошад 35 000 доллар. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. хотиррасон мекунем ки дар канали мо ҳамаи хариду фурӯш танҳо бо қурби давлатӣ, яъне бо қурби сомонӣ гузаронида мешавад. доллар ва рубл танҳо барои фаҳмидан мо пешкаши шумо мекунем. ҳамаи хариду фурӯш фақат бо сомонӣ. дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аст. ватсап доранд. аз номи канали Dom.tj барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. бино сохтмонаш дар ҳолати катлаван қарор дорад. хотиррасон мекунем. хонаи заминии фурӯшӣ дар кӯчаи Каратагинский 2, ноҳияи Рудаки. кадоме надонад, раҳош через жилмассив мебошад. амҷа 3 кӯчаяй: Каратагинский 1, 2, 3. ин хона дар 2 Каратагинский ҷойгир аст. 6 сотиқ замин мебошад ва нархаш ҳамагӣ 110 000 сомонӣ мебошад. бо барои харидорон савдо мешавад. ва тамошобинони гиромӣ, соҳиби ин хонаи заминӣ боз дарҳоям доранд. дарҳои фурӯш мебошанд. аз 900 то 1500 сомона дар Колхози Россия қарор ҳастанд ин дарҳо. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. ватсап доранд. дӯстони азиз, занг занед, пурсон шавед, нависед ҳам оиди хонаи заминӣ, ҳам оиди дарҳо, кадомеда чизаш даркор бошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, дар сайри Орзу қарор дорад, мегӯяд соҳибуш. духонага бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар 2 шонаи бинои новостройка. хона таъмир дорад, аниқтараш гӯем таъмири замонавӣ ва бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. дар бинои новостройка ҷойгир аст. нархи хона 280 000 сомонӣ боз савдо мешавад. марҳамат.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд. Як хонага бо масоҳати 47 метри квадратӣ дар панҷумо шонаи бинои навастройка. хона бе таъмир яъне коробка мебошад. Ҷойгир аст дар 34 микрорайони шаҳри хуҷанд ва рӯ ба рӯи беморхонаи вилоятида ҷойгир аст. Нархаш бошад 245 000 сомонӣ. ҳам савдо мешавад, ҳам иваз мешавад ва арандатона пешниҳод кунед. ва ба ҳамин набор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. Барори кор худо нигаҳбон. То боздид.